қарори нави Трамп ронандаҳои тракро муваззаф мекунад ки забони англисиро омӯзанд, зеро ба андешаи Доналд Трамп ронандаҳои трак бояд забони англисиро донанд то ин ки аломатҳои роҳро фаҳманд, риоя кунанд ва ҳамчунин бо кормандони полис ва нозирони роҳ суҳбат карда тавонанд ва амрҳои онҳоро иҷро кунанд. дар доираи ин қарори кӯҳнае ки дар ҳангоми ҳукмронии Обама ба тасвиб расида буд ва донистани забони англисиро ба давталабони CDL хориҷӣ чандон муҳим арзёбӣ намекард, он бекор мешавад ва ҳамчунин ронандаҳои траке ки забони англисиро намедонанд ва қонуншиканӣ мекунанд, онҳоро аз роҳ мегиранд. санадҳои CDL ки аз кишварҳои дигар ба даст оварда шудааст ва дар амрико истифода мешуданд, онҳо низ санҷида мешаванд, агар тақаллубӣ бошад онҳо бекор карда мешаванд ва ҳамчунин ваъда дода мешавад ки дар доираи ин қарор шароити корӣ барои ронандаҳои трак беҳбуд бахшида мешавад. бояд гуфт тибқи омор дар соли 2024 аз ҷониби ронандаҳои трак 150,000 садамаи нақлиётӣ ба вуқӯъ пайвастааст ки аз он 4400 ҳодиса бо марги иштирокчиёни садама анҷом ёфтааст ва ин омор дар муқоисаи соли 2023 камтар будааст, чунки дар соли 2023 152,000 ҳодисаи нақлиётӣ аз ҷониби кормандони трак ба вуқӯъ пайвастааст.